ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар актои мо шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 82 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 14 мошона қарор дорад. 50 квадрат метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш пастаян мебошад. документош 100% аст. дом 3 лифт дорад. парковка, подвал ҳамаш ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 399 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, дукомнатаак квартира дар 6 мошона қарор дорад. 52 квадрат метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 1 мошона қарор дорад. 51 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 139 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 4 мошона қарор дорад. 82 квадрат метр навастройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. нархаш 268 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, 1 комнатаак квартира дар 1 мошона қарор дорад. 33 квадрат метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаян мебошад. документ ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дукомнатаак квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаҳо то шпаклёвкара тайёр. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, яккомната квартира дар 15-ум ошона қарор дорад. 53 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. доми 18 ошонага. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12-ум микрорайон, яккомната квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 90 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 284 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33-ум микрорайон, секомната квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 60 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Овон, дукомната квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 70 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чорааш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 370 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк монда набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айгуҷо хонаҳои, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. ина мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.